мафҳуми ваҳдат ва мафҳуми қонунгузорӣ бисёр ҳам ба ҳам наздик ва тавъам мебошанд. вақте ки мо истиқлолияти давлатиро ба даст овардем ва дар суханронии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон низ таъкид гардид, тоҷикистони соҳибистиқлол конститутсияи давлати соҳибистиқлоли худро надошт ва талаботи ҷомеа дар сатҳи қонуни асосӣ пурра қонин карда намешуд ва ин боиси гуногунфаҳмӣ дар ҷомеа пайдо шуд ва ҳамун арзишҳое ки мин баъд аз суханронии пешвои миллат дар иҷлосияи 16 ироа гардид ва дар сатҳи конститутсияи соли 1994 дар моддаи 1 тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибихтиёр демократии ҳуқуқ бунёд дунявӣ ягона ва иҷтимоӣ шинохта шуд, заминаи ҳуқуқии таъмини ваҳдати миллиро устувор карданд ва ҳамин арзишҳо ки то соли 94 ҷой надоштанд дар ҷомеа гуногунфаҳмӣ ба вуҷуд омад. ҷанбаи дуюм, дар он давлате ки мардум дорои маърифати баланди ҳуқуқӣ аст, аз қонунгузорӣ бархурдор аст, ҳуқуқ ва ӯҳдадории худро медонад, масалан мувофиқи конститутсия ҳар шаҳрванд вазифадор аст давлатро ҳифз кунад, барои нигоҳ доштани сулҳу субот амалҳои судмандеро ба сомон расонад ва ин муқаррароти конститутсионӣ ҳамчун ӯҳдадорӣ ё вазифаи муқаддаси шаҳрванд ба нафаре таъсир мерасонад ки ин аз муқаррароти конститутсия бархурдор аст ва онро дарк мекунад. пас дар давлате ки аз як тараф қонунгузорӣ мукаммал ҷой дорад ва аз тарафи дигар шаҳрвандони дорои сатҳи баланди маърифати ҳуқуқӣ зиндагонӣ мекунанд, сулҳу ваҳдат абадист ва устувор нигоҳ дошта мешавад. ҳар касе ки дар ҷомеа зиндагонӣ мекунад бояд амали худро дар чорчӯбаи қонун бароҳ монад, манфиатҳои худро ҳифз кунад, аммо ҳеҷ гоҳ ба асосҳои сохтори конститутсионӣ манфиатҳои давлатӣ бояд таҳдид ё хатар наорад ва ҳамин принсип вақте риоя мешавад ки шаҳрвандон қонунгузориро дуруст омӯхтаанд, донишҳои ҳуқуқиро доро мебошанд ва ба манфиати давлат амали худро равона месозанд ва ҳамин принсип таъминкунандаи унсури нигоҳдории ваҳдати миллӣ ва сулҳу субот аст. имрӯз агар мо таҳлил кунем, дар 50 соли охир қариб 100 низоъҳо дар давлатҳои гуногун ба вуҷуд омадааст ва ин низоъҳо боиси аз даст додани ҳуқуқҳои муқаддаси инсон, ҳуқуқ ба ҳаёт, ҳуқуқ ба саломатӣ, ҳуқуқ ба моликият ва ғайра гардидааст. пас вақте ки дар давлат сулҳу субот нест, ваҳдат нест, меъёрҳои конститутсионӣ дар ҷанбаи дуюм амал намекунанд. пас ба хулоса омадан мумкин аст ки дар ҷое ки қонунгузорӣ риоя мешавад ва он мукаммал аст, ба талаботи ҷомеа ҷавобгӯ аст, мардум кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки сулҳу субот устувор нигоҳ дошта шавад, чунки яке аз меъёрҳое ки дар худи конститутсия ҷой дорад баробарӣ навобаста аз миллат, ҷинс, нажод, вазъи молиявӣ мебошад. ҳар касе ки дар тоҷикистон зиндагонӣ мекунад дар асоси қонун фаъолияти худро пеш мебарад. ҳамин арзишҳои муқаддасе ки имрӯз ҷой дорад ба онҳо эътиқод дораду баҳри ҳимояи онҳо фаъолияти худро равона кардааст. ӯ ватандӯст аст, ваҳдатсаро аст ва нигоҳдорандаи сулҳу субот. мувофиқи моддаи 43 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шахс аст ва ин вазифа дорои зервазифаҳо мебошад. аввалан риоя кардани қонунгузории кишвар, яъне дар асоси меъёрҳои конститутсия ва қонунҳо амал намудан аст. баъдан дар ҳолати ба вуҷуд омадани хатар ба сулҳу субот, амнияти давлат, дар якҷоягӣ бо мақомоти давлатӣ мубориза бар ин хатарҳо намудан аст. аз ҷумла вокуниш нишон додан вақте ки ба олимон дахл дошта бошад, ба сохторҳои алоҳидаи мақомоти давлатӣ дахл дошта бошад. ва сеюм, огоҳ намудан ё ки аз содир шудани ҷиноятҳо ба зидди асосҳои сохтори конститутсионӣ ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат намудан аст. дар баробари ин дар ҷумҳурии тоҷикистон бевосита қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи амният ҷой дорад ва дар он ҷо муқаррар мекунад ки ӯҳдадории ҳар як шаҳрванд, ташкилот, мақомоти давлатӣ барои нигоҳ доштани амнияти давлатӣ бевосита иҷроиши як қатор амалҳо аст. пеш аз ҳама иҷрои ӯҳдадорӣ ҷиҳати хабар додан ба хатару таҳдидҳое ки нисбат ба асосҳои сохтори конститутсионӣ ҷой дорад. дуюм, ҳамкорӣ намудан ба мақомоти давлатӣ барои саривақт ошкор кардани ин гуна ҷиноятҳо. ва сеюм, фаъол будан ҳамчун аъзои ҷамъиятӣ дар вокуниши ҳама гуна
маълумоте ки онҳо бар зидди амнияти давлат равона шуданд ё онҳо хислатҳои гумроҳкунанда мебошанд. муқовимат ба кулли таҳдидҳо шаҳрванди қонунриоякунанда будани инсонро талаб мекунад. ҳар нафаре ки масъулиятшинос бошад қонунгузориро аз худ мекунад, дар асоси он амал мекунад. дуюм, ҳар нафаре ки шукрона гӯяд аз гузаштаи худ ёд меорад. пас унзури шукронагӣ дар вуҷуди инсонро масъулиятшинос, инсонро ватандӯст, инсонро муқобил бар зидди ҳама гуна таҳдидҳо карда метавонад.